Субҳ бахайр, дӯстони азизу гиромӣ. Имрӯз субҳи саҳар об нест. Дина об пули оба мечинад ку, ҳамун занак гуфт, ки пага об намешавад, об гирифта монен. Бак ним буд, бака пур кардам. Ман инҷа испанд хостам дуд кардан, лекин испанд нам гирифтагиам, хел истода хай мондумша. Инҷоҳои якбора чиркин кардаму, не ки испанд дуд накардам. Ҳамин ҳозир трезаҳоя тоза кардам, барое ки намхел обошон рехта. Ман инҷаҳо тар, ман инҷаҳошо бинен, чӣ хел шуда, тамошобинони гиромӣ. Ман инҷа намедонам, маълум ё ки маълум не, мана то ҳаминҷоҳоя мана бинен, чӣ хел тар шудагӣ. Ҳозир ҳавая трезаҳошо як бор тоза кунам гуфтаму, трезая камтар кушода монам, барое ки берун ҳаво имрӯз хушрӯҳа кард. Манам хел ҳаво нағзай, барои ҳамин хотир камтар кушода монам, шая ки хушк мешаванд гӯем. Барои ҳама қавай бинен, мошино ях кардагӣ, болоҳошон, трезаҳошон. Сиёвуш худаш тоқа монда, дадаш кати Нилуфар рафтан пеши бобошу момош. Аммо Сиёвуш кати худамо ду каса хонада мондем. Ҳозир хонаи каму ҷамъу гир мекунем. А Сиёвуш, корои ин бачая бинан, вая бинан, хулигана. Рав, мячикша гир, баклажкаи хел накун охи, Сиёвуш, накун. Хай бинен корои ҳамина. Ман ҳама корое кардам, дига тамом, бекор мондам гӯем. Обо нестам, барои ҳамин бекор мондам. Ва инҷа биринҷа овардам, ҳозир шуто тоза мекунам ша. Ҳозир видеоҳоя настроить карда мондам, то ки тамошо кунен шумо. Ва ҳозир хеста ягон кино монда, баъд мешинам, ҳамин биринҷа тоза мекунам, 10 кило биринҷ инҷа. Ошхона ях шуда, берун аллакай 4 дараҷа шудаги аст. Ҳаво имрӯз хушрӯ, чӣ хеле ки мебинед, тамошобинони гиромӣ, трезаҳо ҳамаш хушк шуданд, треза кушодагӣ будам ман. Деволо хай намаю қоқ нашуданд, лекин трезаҳо аёш қоқ шудан мешад. Михал офтоба ки хушрӯ берун ҳаво. Хай, трезе пӯшем, бас гӯем, барое ки ях шуд хона, ошхона. Ман то ҳол биринҷ тоза карда шиштам, 10 кило биринҷи тоза карданаша биен. Хуб, ман манам як баклажкаи 5 литраи ҳамаша тоза кардам. Намихел Сиёвуш ай хоб бедор шуда, гуворода ҳоли накушодам шава, ҳам қайдигаш монда. Сиёвуш бедор шуд, барои ҳамин бас кардам. Сиёвуш ҳозир ва бинен, тамошобинони гиромӣ, берун 10 дараҷа, неке шамолу 10 дараҷа ҳаво. Сиёвуш, мана ман рафтам, ман обед бурдатим Сиёвушда. Новую квартиру, а также горы других призов при покупке от 550 рублей. Пятерочка исполняет мечты. Не добавлен сахарок в новую агушу, но Марина с этим ок. Ест за милую душу. Вот что значит много фруктов. Простуда и грипп. Вы приговариваетесь к Кагацелу. Высшая противовирусная мера. Кагацел. Высшая противовирусная мера. Хочется больше комфорта? Попробуйте Зела Делюкс. Впитывающие и мягкие подушечки подарят удовольствие и комфорт. Тамом шуд, Сиёвуш? Туалетная бумага Зела. Нест дига, тамом. В России. Как же я люблю Нест. и обниматься с родными. Но когда болит живот, уже не до Тамом шуд мана. Действует избирательно, помогая устранять спазм. Мама. Тамом шудаём. Но-шпу при боли в животе. Ман инҷа либос утюг-кунӣ омадам. Ва дирӯз мо пеши хусром рафта будем ва амакима ми суратҳои бироварда додан. Нилуфар майдача буда буд инҷида. 3 моҳа ба фикрам, вақте ки мо нав Россия рафта будем. Ва инҷа низ вақте ки нав Россия рафтеста будем, мо сурат дар кор буд барои загранпаспорти Нилуфар ва ҳама хел сурата гирифтем шаю. Баъд барои загранпаспорташ ман ин майда чиша гирифтему. Баъд инаша худо раҳмати хуштомонам мегуфтанд, ки пешаи Россия рафтантон сурати Нилуфар аст, сурати худатонам хел броренам хел рӯ парӯи ман деволда часпонда, баъд равен гуфтанд. Баъд шавҳарам кати рафтем, ҳамин суратҳое гирифтем, рамка гирифтем, овардам, хел деволшонда часпонда будем шунаки ва дида хурсанд шавад гуфта. Сиёвуш бедор шуд ва ин бача дандон шитесе дар ними шаб мана. Зубной пастаи детская кушодай, шоткаи дадаша гирифтай. Тез кани мон, инҷа теманда ҳамаша. Тез мон, якта ба якта монен. Кани, кани дандоното шити. Ана дандонош сап сафед шудиян. Ҳа, мон шуна ку бару ман монам шуна ҷошта. Ҳама ин шоткои гашта чиркин кад сиғуш. Оби набдагида. Кани дандоноша нишон тиҳад, бо ман да бинумша сафед шудиян. Ой, бамажа, бамажа. Шовуш, апаш кани, апаш ҳолиам наомадиян? Нест, апаш наомадиян. Ҳолиам апи хулиганаш мана берун торик шудай, ҳолиам апаш наомадай. Апаш хулигана? А? Чиай вай? Вай! Тарсондима. Тарсондима. Кани бокна. Вай! Тарсидам. Тарсидӣ? Турам тарсидӣ? Вай, вай! Хулиганӣ фақат ай апаш ёд гирифта. Вай! Шарм дошт бо. Хай, Сиёвуш? Хай. Майлиш, хай. Бинем кани кӯдако ба чӣ кор машғул. Нилуфар мана омадак. Имрӯз дайдуча шуда буд Нилуфар. Ҳа? Куҷо рафта буден имрӯз, Нилуфар, шумо? Пеши момош. Чӣ кор карден пеши момошта? Ҳамаха ғам надодам момош. Ғам надодӣ момоша? Молодец шумо. Пеши девочкаҳо биромадӣ? Бозӣ карден? Чӣ бозӣ кардем? Ҳамаха ино дорам посудомойка. Да? Да, кастрюля нестай. Нестай нам. Холи мамошта чӣ хӯрден? Мешикани, Сиёвуш? Ай, на гандагия. Ман хӯрдам авқот. Чӣ авқот хӯрден? Авқоти вкусные. Вкусный буда. Супчик буд? Да? Ё макарошки буд? Супчика махай. Да? Да. Молодец. Ман хани хани вайда ба колбаса якта хӯрдам. Колбаса хӯрден? Вай вкусный будааст. Нағз. Баъд бофтай бо. Да, муҳота бофта? Да. Нағз. Ойшая дидӣ? Якшая. Ойша муҳота набофтак ба? Не. Чӣ ба? Вай очи дилол. Очи дилол бофтак? Да. Хай, нағз. Ай ту чӣ? Не, ай ман накарда. Набофтама. Сиёвуша бина. Ремонт кардеста. Чо кадай вай? Нав ман видео монда будум, 1 соат, 1,5 соат шуд, гӯем, дар канали Арзанда дар бораи ҳамин вай чӣ мегӯянд, барои чи Сиёвуш парда надорад хонаҳо. Сиёвуш, барои ҳамин видео карда будум, мондам ва бисёр аз занҳо навистанд, ки Нилуфар, ман гап задеста. Саломат бошед. Дод назанен. Шикастак. Зад мана ина шикаст. Созиш кунем. Намемонанд ки гапта занӣ. Бисёр аз занҳо наистанд, ки масалан мо хона дорему мебел надорем ё ки хона надорем, хона дар орзуи хонаем, дуо кунен гуфтаам, хел суханҳо наисондагӣ ҳастанд ва ҳамхе болошо пӯшон меша. Мана те ябор мана хе моша ана мехе тамом. Исто, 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 неправильно мамон. Ана шуд. Намехе ман боварӣ дорам, ки ҳар як зан хел дар дил орзу дорад, ки соҳиби хонаи худаш шавад. Барои ҳамин касе ки дар орзуи хона ҳаста, касе ки мехоҳад соҳиби хона шавад, илоҳим, соҳиби хона шавен, илоҳим, соҳиби хонаи худтон шавен, хонаи худтон дароен. Барои ҳамин чӣ орзу дорен, чӣ ният дорен, илоҳим, ба орзуҳотон, ба ниятотон расен. Ана михел, тамошобинони гиромӣ, биёен, хайр хуш кунем. Хайр, хайр нагуфти, Сиёвуш? Як не, Сиёвуш имрӯз бенастроение. Сиёвуш қанд мехоҳад. Ана мана, ана диди, апаш хай хай гуфтисам, тиам хай хай гу. Майлиш, хай нагуфти ку. Майли, мана, мана нигоҳ ку, мана ман. Хай, мама. Майлиш, хай. Майлиш. Хай, Сиёвуш, тиам хай гу. Майли нагуфти ку. Хайр, тамошобинони гиромӣ, тансиҳату хонаобод бошед ҳамеша.